артиш сипари боэътимод ва қувваи тавоноии кишвар аст. мусаллам аст ки яке аз пояҳои устувори давлату миллат ба кафили тинҷию осудагии ҷомеа ин сохторҳои низомӣ, қувваҳои мусаллаҳ ва сарбозону афсарони шуҷоъу далери ватан маҳсуб меёбад. салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони варзиш. намоиши навбатии матн бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия мегардад. аз фурсати муносиб истифода карда мо ҳайати эҷодӣ бо ин санаи фархонда тамоми сарбозону афсарони шуҷои ватанро табрику таҳният гуфта ба онҳо саодатмандӣ, хонаободӣ ва комёбиҳои беназиро орзумандем. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи имрӯзаи матн бо дастгирии Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия мегардад. бинандагони гиромӣ, қабл аз оғози шартҳои барномаи матн шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Ҷабборзода Идихон. Идихон Ҷабборзода дар коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. Вай ба гӯштини миллӣ диққати хоса зоҳир менамояд. борҳо дар чорабиниҳои наврӯзӣ фаъолона ширкат варзидааст. ба волейбол низ таваҷҷӯҳ дорад. дар оянда мақсад дорад то дар соҳаи техника мутахассисӣ хуб шавад. иштирокчии дуюми барнома Улуғбек Досанов. Улуғбек Досанов донишҷӯи коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. номбурда ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ таваҷҷӯҳи махсус медиҳад. инчунин дар мусобиқаҳои тирандозӣ ширкат варзидааст. ба дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе мухлисӣ мекунад. орзу дорад то дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси афсар хидмат намояд. иштирокчии сеюм Билолиддин Забаров. Билолиддин Забаров дар коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. мавсуф ба муҳорибаҳои омехта шавқи беандоза дорад. инчунин дар мусобиқаҳои тирандозӣ ширкат варзидааст. варзиш ва тарбияи ҷисмониро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. аз ҷумла ба машқҳои турник, чӯбҳои мутавозӣ ва бодибилдинг диққат медиҳад. иштирокчии чоруми барнома Ҷасур Алматов. Ҷасур Алматов донишҷӯи коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. дар мусобиқаҳои тирандозӣ низ иштирок кардааст. мавсӯъ ба варзиши рақами 1 таваҷҷӯҳ дошта мухлиси бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе мебошад. мақсад дорад то дар оянда дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намояд. иштирокчии панҷуми барнома Шоҳмуртазо Нозилшоев. Шоҳмуртазо Нозилшоев донишҷӯи коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар варзиш ба муҳорибаҳои омехта диққат медиҳад. инчунин дар сабқати тирандозӣ борҳо қувваашро санҷидааст. орзу дорад то дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси афсар хидмат намояд. ва ниҳоят иштирокчии охирин Амиршор Раҳимов. Амиршор Раҳимов дар коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. дар мусобиқаҳои тирандозӣ низ фаъолона иштирок кардааст. мақсад дорад то дар оянда дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намояд. бинандагони гиромӣ, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. корманди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник Зоҳир Душанбиев. корманди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник
иброҳим аюбов. کارمند تشکیلات جمعیتی مددگاری مدافع جمهوری تاجیکستان لیتنانت بحرالله نسیمов. لیتنانت خورد نورعلی همتов. прапорщик далер холиқов. دوستان عزیز، شرط اولی برنامه متین از تیرپرانی آغاز می‌یابد. برای اجرای این شرط جبارزاده ایدیخان رو دعوت می‌کنیم. اشتراکچی یکمی برنامه جبارزاده ایدیخان با تیرپرانی اینک شروع می‌نماید. یادآور می‌شویم که اشتراکچیان برنامه امروزه با سیلوی پنوماتیکی امر 512 تیرپرانی می‌نمایند. تیرهای این سیلو که اشتراکچیان با این سیلو تیرپرانی می‌نمایند 4.5 میلیمتری رو تشکیل می‌دهد و مسافت باشد 10 متر است. اشتراکچیان رو ضرور است که باید در اجرای این شرط با دقت توجه نمایند، شتاب نکنند، زیرا این یکی از قاعده‌های شرط برنامه امروزه است. دوستان عزیز، هر یک تیرهایی که به هدف میرسانند اشتراکچیان در اینجا داور و هیئت حکمان به نظر میگیرند. البته این خطاگی‌ها از مد نظر هیئت حکمان دور نخواهد ماند. گفتم با مورد است که هر یک ورزشگر 5 تیری میتوانند که به هدف رسانند. و میبینیم که جبارزاده ایدیخان چگونه این شرط رو به انجام میرساند. الکی او یک چند تیرو پران و خوب میبینیم که باز امکانیت دارد برای خوبتر و بهتر تیر خود رو به هدف رسانیدن. خوب میبینیم دوستان عزیز، حالا هم باز در پیش امکانیت وسیع است برای اشتراکچیان. آنها رو ضرور است که باید در شرط‌های برنامه امروزه متین با دقت باشند و شتاب نکنند، زیرا هر یک عمل‌های خطایی که آنها از جانب آنها دیده می شود، فکر میکنم که البته از جانب هیئت حکمان خلوهای آنها کم کرده می شود. البته دوستان عزیز، پس از چند لحظه نتیجه تیرپرانده اشتراکچی یکمی برنامه معین خواهد شد. خب ببینیم که داور به نزد هیئت حکمان می آورد نشان رو و در اینجا هیئت حکمان توجه می نمایند. جبارزاده ایدیخان از 5 تیر پرونده خود 4 تیر رو به هدف رسانیده سزاوار 25 خال گردید. توجه میکنیم به استعداد اولوغبک دوستانов. دوستان عزیز، یادآور میشویم که برنامه متین رو از کلوب ورزشی تیراندازی تشکیلات جمعیت مددگاری مدافع جمهوری تاجیکستان منظور شما گردانیده شدیم. البته این کلوب ورزشی بسیار ورزشگرانی با مهارت رو تربیت نموده است که در یک قطار مسابقه های سطح بین المللی داشته و جهانی نیز اشتراک نموده پرچم تاجیکستان رو بلند برداشتند. و ما نیز دوستان عزیز امروز از این ورزشگرانی که در برنامه امروزه متین شرکت اطمینان کامل داریم که آنها آینده داری دولت و ملت هستند و میتوانند که در آینده پرچم برداری وطن باشند. اکنون میبینیم که اولوغبک دوستانov با دقت توجه کرده تیر خود رو روانه ساخت. بینندگان گرامی، البته تیرپرانی به خود یک نزدیکی رو دارد. اون شخصانی که از قاعده های همین تیرپرانی با خبر نیستند، آنها رو ضرور است که باید تحت نظارت
мураббиён машқу тамрин намуда ва сипас метавонанд ки ба тирпаронӣ машғул шаванд. Зеро дар ҳолате ки онҳо худсарона ба ин кор машғул шаванд, албатта фикр мекунам ки таъсири манфӣ мерасонад. аз ин рӯ бори дигар таъкид менамоем ки он шахсоне ки мехоҳанд ки ба тирпаронӣ машғул шаванд, мехоҳанд ки тирпарони моҳир бошанд, имкониятҳои онҳо васеъ аст. албатта клуби варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки ин гуна шахсонро ба худ ҷалб сохта онҳоро тарбия намоянд. инак тири навбатиро мебинем. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем. инак тири навбатиро мебинем. фикр мекунам ки ин тир ҳам ба ҳадаф нарасид. акнун нишонро наздик менамояд довар ва аз наздик бо тирҳои парондаи Улуғбек Досанов шинос мешаванд. Улуғбек Досанов натавонист ки аз 5 тир ҳадди ақал 1 тирро ба ҳадаф расонад. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Билолиддин Забаров. акнун мебинем ки Билолиддин Забаров омода аст барои тирпаронӣ. бо диққат ба нишон таваҷҷӯҳ карда истодааст ва ҳар як тире ки ба ҳадаф мерасонад, албатта барои ӯ имтиёзи лозима аст. ӯро зарур аст ки бояд кӯшиш намояд ки ин тирҳои худро самаранок истифода намуда ба ҳадаф расонад. бори дигар ёдрас мешавем ки ба ҳар як иштирокчӣ 5 тирӣ дода мешавад ва ин варзишгарон бо силоҳи пневматикии МР-512 айни ҳол тирпаронӣ карда истоданд. масофа бошад 10 метрро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, ёдрас мешавем ки иштирокчиёне ки имрӯз дар барномаи матн ширкат варзида истоданд, дар коллеҷи техникии технологии назди ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва акнун мебинем ки имрӯз то кадом андоза ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. иштирокчии сеюми барнома аст, бинандагони гиромӣ, Билолиддин Забаров. акнун тири навбатиро мебинем ки чӣ гуна ба ҳадаф мерасонад. дӯстони азиз, албатта ба нишон расонидан аз масофаи 10 метр фикр мекунам барои ин иштирокчиён он қадар кори саҳл нест. акнун мебинем ки натиҷа чӣ гуна анҷом меёбад ва боз як тири дигар мондааст. барои Билолиддин фикр мекунам ки ин имтиёзи хуб аст, яъне имконияти хуб аст. ӯро зарур аст ки ҳадди ақал ана ҳамин тирро ба нишон расонад. дар ҳолате ки ба ана ҳамун нуқтаи асосии тири худро ба ҳадаф расонид, метавонад ки соҳиби имтиёзи зиёд гардад. инак мебинем ки Билолиддин Забаров якчанд тири худро аллакай ба ҳадаф расонидааст. аҳсан мегӯем.
дар ин ҷо довар тафтиш мекунад ва мебинад ки аз 5 тири задаи Билолиддин Забаров чандтоаш ба нишон расидааст. бинандагони гиромӣ, Билолиддин Забаров аз ӯҳдаи иҷрои шарт ба хубӣ баромад, зеро тавонист ки 5 тири худро ба ҳадаф расонида сазовори 39 имтиёз гардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷасур Алматов. инак Ҷасур Алматовро мебинем. бинандагони гиромӣ, айни ҳол довар ба ӯ тарзи дурусти анамин ба нишонгириро нишон дода истодааст. фикр мекунам ки ин иштирокчиён хубтару беҳтар метавонанд ки аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ бароянд. аллакай силоро омода намуд ва тири аввалини худро паронд ва мебинем ки боз тири навбатиро чӣ гуна мепаронад. дӯстони азиз, албатта иштирокчиён бояд 5 тири худро ба нишон расонанд ки ин нишон яъне масофа 10 метрро ташкил медиҳад. фикр мекунам ки барои иштирокчиён каме мушкилтар аст, зеро он нишонеро ки мо мебинем хурдтар аст ва албатта маҳз қоидаи ана ҳамин тирпаронӣ ҳамин аст. ҳар як шарт ба худ як қоидае дорад. варзишгаронро зарур аст ки бояд ин қоидаҳоро ҳатман риоя намоянд. инак тири навбатиро мебинем ки чӣ гуна ба анҷом мерасонад Ҷасур Алматов. дӯстони азиз, пас аз чанд лаҳза мебинем ки Ҷасур Алматов оё тавонистааст ки тириро ба нишон расонад. албатта инро довар ва ҳайати ҳакамон муайян месозад. бинандагони гиромӣ, бори дигар хотиррасон менамоем ки барномаи матинро бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем. Ҷасур Алматов шартро бенатиҷа анҷом дод. навбати Шомуртазо Нозилшоев фаро расид. бинандагони гиромӣ, дар клуби варзишии тирандозӣ ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон албатта шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки ҳар як варзишгарон метавонанд ки аз ин шароитҳо истифода намуда тавонанд ки ба мақсади аслии хеш бирасанд ва албатта дар баробари ин бояд ҳар як шахсе ки вориди ин толор мегардад бояд ба ҳар як нозукии ана ҳамин силоҳ, ба ҳар як нозукии тирпаронӣ бояд диққати махсус бидиҳад. зеро тирпаронӣ ин кори саҳл нест. дӯстони азиз, бениҳоят кори нозук аст ва аз ин рӯ ҳар як шахсоне ки мехоҳанд ки ба тирпаронӣ машғул шаванд, бори дигар таъкид менамоем ки бояд зери роҳбарии мураббиён ба тирпаронӣ машғул гарданд. албатта дар клуби варзишии тирандозӣ ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони соҳибтаҷриба зиёд ҳастанд ва онҳо метавонанд ки ба варзишгарон кӯмакҳои аввалиндараҷаи худро бирасонанд. инак Шомуртазо тири навбати худро паронд ва мебинем ки чӣ гуна ба анҷом расидин тири парондаи ӯ.
дӯстони азиз, албатта ҳар як шахс барои ҳифзи марзу буми ватан доимо омода бошанд ва барои омода будан бояд ҳар як шахс албатта аз ӯҳдаи иҷрои тирпаронӣ ба хубӣ бароянд ва он машқу тамринҳое ки дар назди ин варзишгароне ки имрӯз дар барномаи матн иштирок карда истоданд бояд ба хубӣ аз ӯҳдаи иҷрои онҳо бароянд. ва мебинем ки акнун шомуртазо нозилшоев кӯшиш карда истодааст ки боз ҳам хубтару беҳтар тирпаронӣ намояд. аҳсан мегӯем, аллакай бибинем ки ана ҳамин тири парондаи худро ба ҳадаф расонед, вале боз ҳам ӯро зарур аст ки кӯшиш намояд ба нуқтаи асосии нишон тирро расонад. ҳар як варзишгаре ки имрӯз дар шарти аввали барнома хубтару беҳтар тирпаронӣ намояд, фикр мекунам ки имтиёзи баландро соҳиб мегардад ва боз ҳам дар пеш шартҳои гуногун ин иштирокчиёнро мунтазир аст. шомуртазо нозилшоев аз 5 тир 4 тири худро ба нишон расонид ва сазовори 9 хол гардид. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди амиршоҳ раҳимов. дӯстони азиз, иштирокчии ниҳоии барнома аст ва имкониятҳои амиршоҳ раҳимов хело зиёд аст, зеро ӯ аллакай аз тирпаронии рақибони худ огаҳ шуд ва шинос шуд ки чӣ гуна рақибони ӯ тирпаронӣ намуданд ва сазовори чанд имтиёз гардиданд. акнун амиршоҳ раҳимовро зарур аст ки кӯшиш намояд тирҳои худро ба ҳадаф расонад. дар ҳолате ки аз ӯҳдаи иҷрои тирпаронӣ ба хубӣ барояд, фикр мекунам ки имтиёзи зиёдро соҳиб мешавад. амиршоҳро зарур аст ки бояд шитоб накунад, бо диққат таваҷҷӯҳ намуда ва сипас тирпаронӣ намояд. аллакай амиршоҳ раҳимов як тири худро холӣ намуд ва тири навбатиро омода мекунад ва сипас боз идома медиҳад тирпарониро. 4 тири дигар дар пеш аст. хуб мебинем дӯстони азиз, тири навбатиро чӣ гуна ба ҳадаф мерасонад. офарин мегӯем ба амиршоҳ раҳимов, кӯшиш карда истодааст. тири дуюми худро аллакай холӣ намуд. акнун мебинем ки тири навбатиро чӣ гуна ба нишон мерасонад. инак омодагӣ мебинад. ва мебинем ки тири сеюми амиршоҳ оё ба ҳадаф мерасад ё ин ки не. аллакай амиршоҳ раҳимов, дӯстони азиз, 3 тири худро холӣ намуд. 2 тири дигар мондааст. амиршоҳро зарур аст ки ин имкониятро аз даст надода кӯшиш намояд ки 2 тири худро ба нишон расонда ва сазовори имтиёзи зиёд гардад. тири чоруми худро холӣ намуд
як тири дигар мондааст. бинандагони гиромӣ, пас аз чанд лаҳза ғолиби шарти аввали барномаи имрӯзаи матн муайян мегардад. дар инҷо дӯстони азиз, ҳайати ҳакамон довар назорат мебаранд ҳар як амалҳои варзишгаронро ва метавонанд аз рӯи ин амалҳо ба онҳо баҳогузорӣ намоянд. тири ниҳоии худро Амиршор Раҳимов холӣ намуд. акнун мебинем ки дар ин ҷо доварон ва ҳайати ҳакамон чӣ гуна натиҷагирӣ менамоянд. аллакай маълум аст ки Амиршор Раҳимов чанд тири худро тавонистааст ки ба ҳадаф расонад. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, дар ин ҷо доварон таваҷҷӯҳ карда истоданд. Амиршор Раҳимов 5 тири худро ба ҳадаф расонида сазовори 39 хол гардид ва ҳамин тавр дар ин шарт Билолиддин Забаров ва Амиршор Раҳимов дастболо гардиданд. дар шарти аввали барнома якбора ду иштирокчӣ Билолиддин Забаров ва Амиршор Раҳимов натиҷаи беҳтар нишон дода соҳиби 10 холи шуданд. Идихон Ҷабборзода бо 9 имтиёз ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Шоҳмуртазо Нозилшоев дар зинаи чорум, баъдан Улуғбек ва Ҷасур қарор гирифтанд. дӯстони азиз, растем ба шарти дуюми барома. шарти навбатӣ ба қисмҳои нопурра ҷудо ва ҷамъ намудани силоҳи худкор Калашников мебошад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. барои иҷрои ин шарт иштирокчии якуми баромаро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо штаки довар шарти барома оғоз гардид. акун мебинем ки тирдонро ҷудо намуд ва сипас мебинем ки сумбаро мегирад ва баъдан сарпӯши тирдонро ҷудо менамояд. ӯро зарур аст ки боз ҳам кӯшиш намояд ки ҳарчи зиёдтар дар муддати кӯтоҳ ин силоҳро ба қисмҳои нопурра ҷудо намуда ва боз онҳоро ба ҳолати аввала баргардонад. акнун мебинем ки аллакай силоҳро ба қисмҳои нопурра ҷудо намуд ва сипас боз кӯшиш мекунад ки ин қисмҳои нопурраро ба ҳолати аввала баргардонад. вақт сипарӣ шуда истодааст. ӯро зарур аст ки ҳар як лаҳза, ҳар як сонияи худро ғанимат шуморад ва зеро ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. хуб, дар ин ҷо мебинем ки ба мушкилӣ рӯбарӯ мешавад Ҷабборзода Идихон. аллакай ӯ аз ин мушкилӣ раҳо ёфт. акнун мебинем ки пружинаи баргардонандаро насб мекунад ва пас аз ин бошад сарпӯши тирдонро васл намуд ва сипас мебинем ки сумбаро ба силоҳ насб менамояд. акнун дар охир бошад мебинем ки тирдонро насб намуд. аҳсан мегӯем. Ҷабборзода Идихон тавонист ки шартро дар муддати 1 дақиқаву 48 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Улуғбек Досанов. дӯстони азиз, бояд сараввал ана ҳамин гуна дар ҳолати 45 градус силоҳро нигоҳ дорад ҳар як шахс. акнун мебинем ки тирдонро ҷудо намуд ва сипас сумбаро аз ин силоҳ ҷудо менамояд. хуб, мебинем ки дар ҷудо намудани сумба ба мушкилӣ рӯбарӯ шуда истодааст Улуғбек. сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. ӯро зарур аст ки боз ҳам кӯшиш намояд ки ҳарчи зудтар ин амалҳоро иҷро намояд. сарпӯши милқутиро ҷудо намуд ва механизми баргардонандаро ҳамчунин аз силоҳ ҷудо намуд. акнун мебинем ки боз анамин қисмҳои нопурраро ба ҳолати аввал
ба ҳолати аввала бармегардонад. ҳар яке онҳоро ба ҷои худ гузошта насб менамояд. зудтар бошед, зудтар бошед. инак мебинем ки механизми баргардонандаро ба ҷои худ насб намуда ва сарпӯши милқутиро мегузорад. ҳамчунин пас аз ин сумбаро низ дар ҷои аввалаи худ гузошта ва сипас тирдонро мегузорад. иҷрои шарти Улуғбек Дӯстанов 1 дақиқаву 36 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Билолиддин Забаров. инак мебинем ки Билолиддин Забаров нахуст тирдонро ҷудо намуд ва сипас сумбаро мегирад. акнун пас аз ин бошад сарпӯши милқутиро ҷудо намуда механизми баргардонандаро мегирад ва сипас танаи қулландон ва пошнаи газиро ҷудо намуда қубури газиро ҳамчунин ҷудо намуд. акнун боз ба ҳолати аввала онро бармегардонад. ҳар як ин қисмои силоҳро ба ҷои худ насб мекунад. розаро аст ки боз ҳам кӯшиш намояд ки ҳарчи зудтар бошад, зеро сонияҳои сипарӣ шуда истодаанд ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. албатта дӯстони азиз, яке аз қоидаҳои ба қисмои нопурра ҷудо намудани силоҳи худкор Калашников ҳамин аст ки бояд ҳар як шахс дар ҷудо намудани ин қисмои ин силоҳ бояд зираку ҳушёр бошад, ҳарчи зудтар ин яроқро ба қисмои нопурра ҷудо намояд. Билолиддин Забаров амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Ҷасур Алматов. инак мебинем дӯстони азиз, иштирокчии навбатӣ дар муддати чанд дақиқа ин амалро иҷро мекунад. акнун мебинем ки дар ҳолати 45 градус ин яроқро нигоҳ дошта ва сипас тирдонро ҷудо намуд. сипас мебинем ки сумбаро аз силоҳ ҷудо мекунад. зудтар бошед, зудтар бошед. сарпӯши милқутиро аз силоҳ ҷудо мекунад ва мебинем ки дар ҷудо намудани сарпӯши милқутӣ ба мушкилӣ рӯбарӯ шуда истодааст. пас аз ин пружинаи баргардонандаро ҷудо намуда қулландонро ҳамчунин ҷудо намуд. акнун мебинем дӯстони азиз чӣ гуна дар ҷамъ намудани ин қисмҳои силоҳи худкор Калашников Ҷасур Алматов ҳунари худро нишон медиҳад. зудтар бошед дӯстони азиз. акнун мебинем ки дар иҷрои анамин ҷамъ намудани қисмои силоҳи худкор Ҷасур Алматов каме ба мушкилӣ рӯбарӯ шуд, зеро вақти зиёд сипарӣ шуд. мебинем ки сарпӯши милқутиро насб мекунад ва сипас сумбаро ба ҷои худ мегузорад. зудтар бошед. тирпаронии санҷиширо анҷом дод ва тирдонро низ ба ҷояш мегузорад. ҷасур Алматов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқаву 49 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шомуртазо Нозилшоев. иштирокчии панҷуми барнома шартро идома медиҳад. инак бошта ки довар аллакай шартро шурӯъ намуд. мебинем ки тирдонро аз силоҳ ҷудо намуд ва сипас тирпаронии санҷиширо иҷро кард. акнун мебинем ки сумбаро аз силоҳ ҷудо мекунад. пас аз ин бошад сарпӯши милқутиро аз силоҳ ҷудо карда механизми баргардонандаро ҳамчунин ҷудо менамояд. сипас бошад танаи қулландон бо пошнаи газиро ҷудо намуда пас аз ин бошад қубури газиро низ ҷудо мекунад.
зудтар бошед. хуб мебинем ки дар иҷрои ин шарт Шомуртазо на он қадар фаъол аст. дӯстони азиз, бояд ӯ ҳар як сония, ҳар як дақиқаи худро самаранок истифода намояд. дар ҷудо намудани анамин қисмои сило, албатта дар бояд варзишгарон кӯшиш намоянд ки дар муддати кӯтоҳ ҳадиақал ин силоро ҷудо намоянд ба қисмои нопурра. хуб мебинем ки танаи қулландон бо пошнаи газиро наметавонад ба ҷои худ дуруст гузорад. ро зарур аст ки боз ҳам хубтару беҳтар диққат дода ва сипас ба ҳолати аввала, яъне ба ҷои худ гузошта насб намояд. аҳсан мегӯем, аллакай тавонист ки ин амалро иҷро намояд. механизми баргардонандаро низ ба ҷои худ насб мекунад. сипас сарпӯши милқутиро ба ҷояш гузошта, пас аз ин сумбаро низ бояд ба ҷояш гузорад. ӯро зарур аст ки боз ҳам зираку ҳушёртар бошад. вақт сипарӣ шуда истодааст. тирпаронии санҷиширо анҷом дод ва пас аз ин тирдонро ба ҷои худ насб мекунад. Шомуртазо Нозилшоев амали мазкурро тавонист ки дар муддати 2 дақиқаву 11 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Амиршо Раҳимов. иштирокчии ниҳоии барномаро мебинем. бинандагони гиромӣ омодагӣ мебинанд ва сипас бо штаки довар шартро шурӯъ мекунад. мебинем ки тирдонро ҷудо намуд. тирпарони санҷиширо анҷом дода ва баъдан сумбаро низ аз сило ҷудо мекунад. сарпӯши милқутӣ, механизми баргардонанда, танаи қулландон бо пошнаи газӣ ва қубури газиро низ ҷудо намуда. аҳсан мегӯем. бениҳоят фаъол аст Амиршо Раҳимов дар иҷрои ин шарт. зудтар бошед. ҳар як сония барои шумо имтиёзро ба даст меорад. танаи қулландон бо пошнаи газиро насб мекунад ба ҷояш ва пас аз ин механизми баргардонандаро низ ба ҷои худ насб карда ва сипас сарпӯши милқутиро мегузорад. аллакай 1 дақиқа аз миён гузашт. Амиршо Раҳимовро зарур аст ки боз ҳам кӯшиш намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. 1 дақиқаву 8 сония. инак сумбаро мегузорад ва пас аз ин тирпаронии санҷиширо анҷом дода ва баъдан тирдонро мегузорад. Амиршо Раҳимов амали мазкурро тавонист ки дар муддати 1 дақиқаву 20 сония иҷро намояд ва ҳамин тавр дар ин шарт Билолиддин Забаров ғолиб омад. дар шарти дуюми барнома Билолиддин Забаров бо 20 хол садри ҷадвалро касб намуд. Амиршо Раҳимов бо як имтиёз камтар мақоми дуюмро аз они худ кард. Идихон Ҷаборзода дар хатти сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Улуғбек дар ҷои чорум, Шоҳмуртазо ва Ҷасур мутаносибан зинаҳои баъдиро ишғол намуданд. дӯстони азиз, растем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатӣ ба сар намудани ниқоби зидди газӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Ҷаборзода Идихонро даъват мекунем. инак бо штаки довар аз ҷуздон ниқобро бароварда, акнун мебинем ки дар муддати чанд сония инро ба сар менамояд. Ҷаборзода Идихон амали мазкурро дар муддати 6 сония иҷро намуд. навбати Улуғбек Дӯстанов фаро расид. инак бо штаки довар Улуғбек ниқобро аз ҷуздон берун намуд ва мебинем ки ба сар мекунад. иҷрои шарти Улуғбек Дӯстанов 9 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Билолиддин Забаров. инак Билолиддин омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар шартро шурӯъ мекунад. инак мебинем ки ниқобро аз ҷуздон бароварда ва сипас
ба сар менамояд. билолиддин забаров амали мазкурро дар муддати 7 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати ҷасур алматов. инак мебинем ки ҷасур алматов дар муддати чанд сония ниқобро ба сар менамояд. ӯро зарур аст ки ҳарчи зудтар ин амалро иҷро кунад, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. иҷрои шарти ҷасур алматов 9 сонияро ташкил намуд. навбати шомуртазо нозилшоев фаро расид. сонияҳои сипарӣ шуда истоданд. шомуртазо бошад на он қадар фаъол аст. ӯро зарур аст ки ҳарчи зудтар ин амалро иҷро намояд. мебинем ки каме ба мушкилӣ рӯбарӯ шуд. шомуртазо нозилшоев ниқобро дар муддати 12 сония ба сар намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати амиршоҳ раҳимов. иштирокчии ниҳоии барнома аст. дӯстони азиз, ҷузонро гирифта омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозад. акнун мебинем ки амиршоҳ раҳимов дар муддати чанд сония ин амалро ба анҷом мерасонад. амиршоҳ раҳимов амали мазкурро дар муддати 7 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт ҷаборзода идихон дастболо гардид. баъди интиҳоёбии шарти сеюм билолиддин забаров ба мисли пешин садрнишин аст. амиршоҳ раҳимов дар ҷои дуюм, баъдан идихон ҷаборзода қарор мегирад ки 26 имтиёз дорад. улуғбек досанов соҳиби 21 хол буда, ҷасур алматов дорои 19 имтиёз аст. тамошобинони азиз, барномаи матнро аз клуби варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон идома медиҳем. шарти навбатӣ арғамчин барое мебошад ки дарозии арғамчин 7 метро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт ҷаборзода идихонро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар ҷаборзода идихон ба арғамчин мебарояд. мебинем ки дар муддати чанд сония ин амалро иҷро мекунад. нуфта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. аҳсан мегӯем ба ҷаборзода идихон ки тавонист ки то охир ин амалро иҷро намояд. зудтар бошед. аҳсан мегӯем. ҷаборзода идихон амали мазкурро дар муддати 21 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати улуғбек досанов. инак бо шакли довар улуғбек досанов ба арғамчин мебарояд. мебинем ки бо мушкилиҳои зиёд ин амалро иҷро карда истодааст. зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем ва мебинем ки улуғбек досанов дар миёни ана ҳамин арғамчин истодааст ва дигар имкон надорад ки то охир баромада, яъне ба нуқтаи асосӣ барояд. улуғбек досанов аз удаи шарт натавонист ки ба хубӣ барояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди билолиддин забаров. инак яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯза ин билолиддин забаров аст. аҳсан мегӯем, бениҳоят ба арғамчин хуб баромад. офарин мегӯем ба билолиддин забаров. билолиддин забаров амали мазкурро дар муддати 6 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди ҷасур алматов. инак ҷасур омода аст ва бо шакли довар шартро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки ҷасур алматов дар муддати чанд сония ба арғамчин мебарояд. бори дигар ёдрас мешавем ки дарозии арғамчин 7 метро ташкил медиҳад. ва мебинем ки ҷасур алматов ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешавад
ва ба ин мушкилиҳо нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки то охир ин амалро иҷро намояд. Аҳсан мегӯем ба Ҷасур Алматов. Ҷасур Алматов амали мазкурро дар муддати 27 сония иҷро намуд. навбати Шомуртазо Нозилшоев фаро расид. мебинем ки Шомуртазо Нозилшоев дар муддати чанд сония ин амалро иҷро мекунад. каме дигар мондааст, кӯшиш намоед. мебинем ки ба нуқтаи асосӣ наздик шуда истодааст Шомуртазо. иҷрои шарти Шомуртазо Нозилшоев 22 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Амиршо Раҳимов. инак мебинем иштирокчии ниҳоии барнома чӣ гуна аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт мебарояд. аҳсан мегӯем. ин варзишгарам хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. Амиршо Раҳимов шартро дар муддати 15 сония иҷро намуд ва ҳамин тарз дар ин шарт Билолиддин Забаров дастболо гардид. дар шарти чоруми барнома ҳам Билолиддин Забаров бартариро аз даст надод. Амиршо Раҳимов мисли пештара бо як имтиёз камтар мақоми дуюмро касб кард. Идихон Ҷаборзода дар хатти сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Улуғбек дар ҷои чорум, Шоҳ Муртазо ва Ҷасур соҳиби 25 имтиёзӣ гаштанд. дӯстони азиз ҳастем ба шарти панҷуми барнома шарти навбати машқ дар турник мебошад. барои иҷрои ин шарт Ҷабборзода Идихонро даъват мекунем. инак Ҷабборзода ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. Ҷабборзода Идихон амали мазкурро 6 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Улуғбек Досанов. Улуғбек Досанов машқ дар турникро 4 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Билолиддин Забаров. дӯстони азиз, инак мебинем ки Билолиддин чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. офарин мегӯем ба ин варзишгар. яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯза аст ки дар ҳар як шарти барнома аз дигар рақибони худ дида хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ карда истодааст ва натиҷаҳои беҳтарро соҳиб шуда истодааст. офарин мегӯем. бинед ки хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. бе ягон хатогӣ машқ дар турникро иҷро намуда истодааст. Билолиддин Забаров машқ дар турникро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Ҷасур Алматов фаро расид. инак Ҷасур Алматовро мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем ва мебинем ки шумораҳо ба адади 10 наздик шуданд.
ҷасур алматов амали мазкурро 10 маротиба иҷро намуд. навбати Шомуртазо Нозилшоев фаро расид. инак Шомуртазо Нозилшоев ин амалро иҷро карда истодааст. Шомуртазо Нозилшоев машқ дар турникро 3 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Амиршо Раҳимов. инак дӯстони азиз, иштирокчии ниҳои барнома омодагӣ мебинад ва сипас бо шакли довар шартро шурӯъ намуд. мебинем ки каме дар амалҳои ӯ хатогӣ ба назар мерасад. албатта ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур нахоҳад монд, ҳамчунин аз мадди назари ҳайати ҳакамон. Амиршо Раҳимов машқ дар турникро 11 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Билолиддин Забаров ғолиб омад. пас аз интиҳоёбӣ шарти панҷум Билолиддин Забаров шумораи холҳояшро ба 49 адад расонид. Амиршо Раҳимов бо 47 имтиёз дар ҷои дуюм қарор гирифт. Идихон Ҷаборзода бо 41 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Ҷасур Алматов натиҷаи хубтар нишон доду аз хати шашум ба зинаи чоруми ҷадвал баромад. дӯстони азиз, барномаи матинро аз клуби варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон идома медиҳем. Расидем ба шарти шашуми барнома, шарти навбати вазнбардорӣ мебошад. дӯстони азиз, ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 16 килограмм вазнро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт Ҷабборзода Идихонро даъват мекунем. дӯстони азиз, акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон то кадом андоза ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳад. инак бо шакли довар Ҷабборзода Идихон аллакай ба шарти барнома пардохт. мебинем ки хеле хуб ин амалро иҷро карда истодааст. дар амалҳои ӯ хатогӣ дида намешавад. шумораи ададҳо ба 10 расид. офарин мегӯем ба Идихон. каме дигар мондааст. ба адади 20 наздик шуда истодааст. офарин мегӯем. аллакай аз адади 20 гузашт. иҷрои шарти Ҷабборзода Идихон 21 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Улуғбек Досанов. иштирокчии дуюми барнома инак таҷҳизоти варзиширо ба даст мегирад. бори дигар ёдорас мешавем ки ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки варзишгарон бардошта истодаанд 16 килограмм вазн дорад. албатта иҷрои ин амал барои он варзишгароне ки заиф ҳастанд мушкил аст. Улуғбек Досанов амали мазкурро 12 маротиба иҷро намуд. навбати Билолиддин Забаров фаро расид. хуб, бинандагони гиромӣ, мебинем ки Билолиддин оё ба мисли шартҳои қаблӣ дар ин шарт ҳам метавонад ки зинаи аввалро касб намояд. албатта ин ҳам аз заҳмату кӯшишу талошҳои ин варзишгар вобастагии қавӣ дорад ва мебинем ки озодона ин амалро иҷро карда истодааст бе ягон танқисӣ, бе ягон мушкилӣ. аҳсан мегӯем. бинед ки дӯстони азиз, аллакай натиҷаи Ҷабборзода Идихонро гузашт. Билолиддин Забаров тавонист ки таҷҳизоти варзиширо 25 маротиба бардорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Ҷасур Алматов.
инак бошаки довар ҷасур алматов таҷҳизоти варзиширо ба даст гирифт. акнун мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. бори дигар хотиррасон менамоем ки таҷҳизоти варзишӣ 16 килограмм вазнро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, иҷрои ин амал дар ҳолате ки варзишгар қоидаи ин амалро иҷро накунад бениҳоят мушкил аст. ҳар як амал ба худ як қоидае дорад. иҷрои шарти ҷасур алматов 19 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати шомуртазо нозилшоев. бинандагони гиромӣ, албатта пас аз чанд лаҳза ғолиб ва ҷоизадорони барномаи имрӯзаи матин муайян мегардад. он варзишгароне ки дар барномаи имрӯза дар ҳар як шарт бисёртар заҳмату талош намуданд, фикр мекунам ки метавонанд ки албатта дар ҷанбаси барномаи имрӯза унвони қаҳрамониро ба даст биёранд. шомуртазо нозилшоев тавонист ки таҷҳизоти варзиширо 27 маротиба бардорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди амиршор раҳимов. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ҳар яке шумо аллакай варзишгари писандидаи худро интихоб намудед ва бори дигар ёдрас мешавем ки пас аз чанд лаҳза ғолиб ва ҷоизадорони барномаи имрӯза муайян мегардад. мебинем ки амиршор раҳимов ҳам хеле хуб ин амалро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо ба 25 расид. рӯзаро аст ки бояд бе ист ин амалро иҷро намояд, чунки ин қоидаи шарт аст. амиршор раҳимов амали мазкурро 25 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт шомуртазо нозилшоев ғолиб омад. дар шарти ҳалкунанда ҳам билолиддин забаров пешсафиро аз даст надод. амиршор раҳимов бо 56 хол мақоми дуюмро соҳиб шуд. идихон ҷаборзода зинаи сеюмро аз они худ кард. шоҳмуртазо нозилшоев дар ҷои чорум, баъдан ҷасур ва улуғбек мавқеъ гирифтанд. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи имрӯзаи матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро ҷаборзода идихон касб намуд. аҳсан мегӯем ба ҷаборзода идихон ки тавонист ки мақоми сеюмро аз они худ намояд. мақоми дуюмро бошад амиршор раҳимов касб намуд. офарин мегӯем ба амиршор раҳимов ки тавонист ки мақоми дуюмро касб намояд. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин билолиддин забаров гардид. аҳсан мегӯем ба билолиддин.